бинандагони азиз, инак мо гурӯҳи эҷодӣ барои таҳияи нашри навбатии барнома ба яке аз мавзеъҳои тамошобобу диданбоб омадем. деҳаи мағмуруди ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳияи рӯдакӣ аз шаҳри душанбе ҳамагӣ дар масофаи 15 километр дар миёни кӯҳҳои баланду сабзпӯш дар баландиҳои 1450 то зиёда аз 2500 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир буда, бо табиати зебою нотакрор ва чашмаҳои софу зулол маъруфи сайёҳони дохилу хориҷ гардидааст. мағмуруд аз ҷумлаи минтақаҳои сайёҳии ноҳияи рӯдакӣ буда, барои сайёҳатҳои варзишию кӯҳнавардӣ ва экологию аграрӣ мувофиқ мебошад. ба ин ҷо ҳамарӯза сайёҳони зиёде барои тамошою истироҳат меоянд. шаршараи мағмуруд дохили кӯҳҳои сангӣ ҷой гирифта, дар 4 фасл обаш софу зулол аст. инак бо тай кардани ҳамагӣ 15 километр аз шаҳри душанбе мо расидем ба як мавзее ки воқеан ҳам ҳайратовар аст ва инчунин тамошобобу хеле зебо. ин минтақа мағмуруд ном дорад ва миёни сайёҳон хеле маъруф аст, зеро ҳар рӯз ба ин ҷо сайёҳони зиёде аз дохил ва хориҷи мамлакат меоянд ва аз ин ҷо дидан мекунанд. деҳаи мағмуруд тобеи ноҳияи рӯдакӣ мебошад ва имрӯз якчанд нафар ҳамроҳони мо ҳастанд аз намояндагони ноҳияи рӯдакӣ ва бошандагони ин мавзеъ ва тасмим дорем ки ин ҷо як каме сайёҳати хубу хотирмонӣ дошта бошем. моро ҳамроҳ бошед. воқеан ҳам он ҷое ки об аст, ободӣ ҳам ҳаст. аз миёни кӯҳҳои сангин ҷорӣ шуда, ин ҷо атрофи худ оби ҳаётофарин боғи пурдарахтро сероб ва сабзу хуррам намудааст. мо аз болои ҷӯйчаҳои сероб роҳ паймуда ба болотари боғ омадем. тавре мушоҳида кардем, дар ин ҷо якчанд суфаҳо барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон сохта шудааст, ки ҳар гоҳ метавонанд дар ин ҷо дар сояи дарахтон ва лаби дарёчаи пурҷӯшу хоруш истироҳат намоянд. каме дигар болотар ва ба дохили сангҳои бузурги кӯҳмонанд даромада, мо ба шаршараи мағмуруд наздик мешудем. дар ниҳоят роҳи мо нисбатан ба қадри як дарёча танг шуд ва ба мо зарур омад ки пойафзолҳоямонро кашида аз болои дарёча гузашта ба шаршараи мағмуруд бирасем. биянагони азиз, инак мо расидем дар назди шаршараи мағмуруд ки воқеан ҳам хеле зебо аст ва бубинед ки чӣ гуна як оби хеле софу зулол ҳам дорад. чашмаи мағмуруд аз баландии кӯҳ ҷорӣ шуда ба ин ҷо мерезад ва аз ҳама шаршараи баландтаринаш маҳз ана ҳамин мебошад ки баландиаш то 12 метрро ташкил медиҳад. тавре сокинон мегӯянд, шаршараи мағмуруд чашма аст ва ҳамин қадар оби зиёд аз дили кӯҳ сарчашма мегирад. то саргаҳи об рафтан қариб ки имкон надорад, зеро ғайр аз ҳамин роҳи ба ҷои баромади об мебурда дигар роҳе нест ва он ҳам зарур аст ки аз ҳамин гуна ду шаршараи сероби дигар гузашта ниҳоят ба саргаҳаш бирасед. бо дрон аз боло навор гирифтем, аммо манбаи об як тараф. шаршараи худамон дар он бузаро ҳам ёфта натавонистем. аз боло ин ҷо ҳеҷ гуна шаршарае наменамояд ва гӯё табиат бо талоши зиёд миёни кӯҳҳои сангину анбӯҳи дарахтон ин гӯшаи дилфиребу нотакрорашро аз чашмҳо ниҳон доштан хостааст. воқеан садо ва оби равону зулоли шаршара ба дили ҳар як бинандааш фараҳу шодӣ ва оромиш мебахшад.
این است که همه روزه برای سیاحت و استراحت اکثرا ساکنان و مهمانان از دیگر دهه و شهر و ناحیه ها به دیدن این شرشره می آیند. امروز ما تصمیم گرفتیم همراهی همکاران و هم صفانمون با جماعت دهاتی راحتی دهه مغمورود برای تماشا آمده از همین شرشره زیبای دهه مغمورود لذت بریم و از زیبایی های این دیار بهره گیریم. در حقیقت هم امروز ما خیلی از همین منظره زیبای این دیار از شرشره که در همین دهه قرار گرفته است لذتی خاصه برده توصیه میدیم که همه شخصانی که خواهش سیر سیاحت دارند، خواهش تماشای زیبایی های دیار تاجیکستان عزیزمون را دارند، آماده از این دهه از همین زیبایی ها بهره برند. در حقیقت هم تاجیکستان عزیز ما بسیار منظره های زیبا دارد، بسیار جای های سیاحی تماشاباب دارد و ما شهروندان و ما باید کوشش کنیم که همین زیبایی ها از همین زیبایی ها لذت های خاصه بریم و همین زیبایی ها را به مردم بیرون از کشور، به مردم خارجه ما پیشنهاد نماییم و توصیه دهیم. راهی ما من بعد از این طرف شرشره به بالای کوه ادامه یافت. منظره گلپوش و سبززار و کوه سنگی طبیعت این جای را باز هم رنگین می‌گردانید. همراهی ما چند نفر دیگر که برای استراحت به مغمورود آمدند به بالا برآمدند، زیرا از بالاتر به طرف دهه نمای زیبای کشاده می شود و همچنین به شرشره نیز. همین طور ما با پیراهای کوهی به بالای کوه مغمورود راه پیش گرفتیم. طوری از صحبت با ساکنان دهه معلوم شد در کوههای اطراف دهه چندین نمود رستنی‌های شفا بخش می سبزند و یکچند نمود جانوران نیز زندگی می کنند. در حدود همین موضع مغمورود علف‌هایی که گیاهی هستن میسبزن، من چکری، سوقلا، من می گیاهایی که توبت کننده به مانندی همین علف‌های زرگلک، بوی مادران، بعد این علف حجبردار هسته درجه، اسپندها هستن، اسپندهای بهترین. غیر از این با دیگر گیاه هستن که اینا را با طبیبا میدونن میبرن برای دارو تیارکنی میبرن. در این موضع هست که حیوانای درنده این خرسا، گرگ هست، زمستان تویسان این خرسا هستن میگردن، صغیر هست. سیاحت ما به بالاتر کوه سنگی مغمورود ادامه یافته اینجا قرار گرفت. واقعا هم از اینجا بهترین نما به منظره های دهه و طبیعت دورترین اطراف نمایان می شود. با گفته ساکنان اگر به بالای این کوه برایم پس به آسانی می توان شهر دوشنبه، دره سیمیگنج شهر وحدت و ناحیه ورزاب را تماشا کرد. طوری گفتیم کوههای مغمورود در بلندی بیشتر از 2500 متر از سطح بحر جای گرفتند و امکان تشکیل خط‌سیرهای سیاحت کوهی و کوهنوردی نیز در اینجا موجود می باشد. امروز که ما به همین منطقه سیاحی برای تماشا آمدیم، اینجا منظره بهت زیبا
барои ман мисота хеле хуб шуд ва барои саломатӣ хеле беҳтар мешавад. Барои гашту гузор кардан дар ҳавои тоза, дар минтақаи кӯҳӣ ва дидани ҳамин чашмаҳое ки аз қаъри сангҳо ҷорӣ мешаванд хеле хубу беҳтарин мешавад ва дар ҳамин нигоҳ кардани ҳамин чашма инсонро хеле ором мекунад. баъдан мо аз рӯи нақшаи саёҳатамон боз ба деҳа баргаштем ва аз дарахтони боҳашамати деҳаи Мағмуруд дидан кардем. чинорҳои Мағмуруд низ то ҷое маъруф ҳастанд, зеро таърихи онҳоро то ба 1000 сол арзёбӣ мекунанд. атрофи ин чинорҳо ривоятҳо низ хеле зиёданд ва онҳо аз насл ба насл гузашта то ба замони мо расиданд. гуфта мешавад ки замони зери ин чинорҳо аҳли илму адаб ва санъаткорони шинохта маҳфили шеъру сухан ва базму тараб барпо мекарданд. мӯйсафедони деҳа бошад ёди хотироти бачагӣ карда мегуфтанд ки дар хурдсолӣ зери решаи ин чинорҳо дарс мехонданд ва аввалин мактаби деҳа низ маҳз зери ҳамин чинорҳо будааст. ҳоло бошад он ковокии решаҳоро бо хоку санг маҳкам карданд. зери ин чинорҳо давоми рӯзҳои гарми тобистон низ хеле салқин ва ҷойи истироҳатбоб аст. ҷолибияти дигари ин чинорҳо бозарон аст ки аз зери решаҳояшон чашма ҷорист. инҷо ҳавзеро ҳам сохтаанд ки мудом аз поинаш об ҷорист, аммо аз куҷо омаданаш ба ҳавз маълум нест. мо аз зери чинорҳои бузургу боҳашамат ба поинтари деҳа омадем. бинобар дорои чунин маконҳои ҷолибу мувофиқ барои саёҳати варзишию кӯҳнавардӣ ва экологию аграрӣ буданаш дар деҳа ҳамчунин маркази ҳунаромӯзӣ ва фурӯши армағонҳо низ фаъолият дорад ки дар он занону духтарони деҳа ба омӯзиши ҳунарҳои дастии мардумӣ машғул шуда инчунин барои беҳбудии зиндагӣ маҳсули дасти худро ба сокинону меҳмонон мефурӯшанд. деҳаи мо деҳаи минтақаи сайёҳӣ ба шумор меравад. сайёҳони аз дуру наздик барои тамошои шаршара мебиёнд ба деҳаи мо. барои ҳамин ҷойи махсус барои намоиши фурӯшҳои ҳунарҳои мардумӣ, ҳунарҳои дастӣ ташкил намудем ки меҳмонҳо биёянд аз дуру наздик ҳунарҳои дастии моро тамошо кунанд, харидорӣ намоянд ва мамлакатҳои худашон баранд, аз ҷумла Тоҷикистони мо муаррифӣ шавад. воқеан ҳам ҳар як сайёҳе ки ба деҳаи Мағмуруд меояду ба сайёҳати варзишию кӯҳнавардӣ машғул мешавад, пас бешубҳа мафтуни зебоиҳои табиати он шуда бо як ҷаҳон таъссурот ва хотироти рангин бармегардад. тоҷикистон диёри манзараҳои нотакрору афсонавиест ки месазад ки дар баробари меҳмонону сайёҳони хориҷӣ инчунин сокинону шаҳрвандон низ аз онҳо бо камоли ифтихор дидан кунанд ва ба меҳмонони хориҷӣ тарғиб намоянд ки тоҷикистон диёри мардуми ҳунарманду тамаддунофар, деҳаҳои кӯҳманзар бо таърихи ғанию табиати бой ва шаршараҳои софу зулол мебошад.